ما تردتای برون و تردتای دومیت روزا گریم کردی نمیرسیدم به قدر شبی ماشین مگل نگارم تو حقی بخشش برسیدستم جوابت خی خولی خپی ما تردتای برون و تردتای دومیت با گفتی مخلص شاهی ریپم غلومیت ما تردتای برون و تشنای یابی لباتم یاد کدل لباتا لبی майда катар дорум ма тардатаи боронам ты тардатаги души таги дом да мерсашта дора борой мегад баши ма тардатаи борон мешинам ты салони гарда бад шхена раво маза ёб почан 100 грамм да ма мезана да ё чашмои тарат рӯзои гирья мекарди намерасидам ба қадрат ма мезана да ёдам зороҳои ту мегуфти тай домат биём ки як бор пешам барои ту сахт қичоқам ки нибу кашим бишкани химор та ҳамақати пацано будам телефонам да громка тазорам мекади ва ман намедодам аҳмият ба ханда мегуфтам ҳуиш додай дама духтарак духтари сархами румудоз дар кӯча тарифи бад дугонадор шид ғамбарор шида ки кайфи эсе бад як гувар дар хона дер мекард шабона бад живои музика равак шида дастолик шоҳона бада ягу сад бор ле як бор занг мезад афташда бад фаҳмид чияй макияж дига када гафтакша ва камкам мебромадай пешам маъқулу мешиждад мекардам зангоша ва гап заним дига хеши гап заним дига хешида тирам гап занид пиздес базора немегуфти форат бега биё падес аввал ман мегуфтам давай ту мегуфти без толиёзи ты сарости маи давай бад мебинем моли кам занге мезади амурам шид тамом бад ма хидам занг занида гузаштам мало чишхе ҷон ма тай дому домадестам бабаро ту падестон ма як ҷо бромадам да хона нестам ҷон бад кам рашк пайдо шид дар ҷои ними шабда овози музика ба телефонам мекишда рафта занги дуюму сеюма дига намедод ҷавоб ты тела беззвук мекарди ва ман мерафтам заёб ба ма фаҳмондан да гузаштам ки ҷони хенака ты да пок буд хулоса гап ту машиди матр ма чизи хостата додам неки камтар дер ты уже ай машиди серама уже шидам репер нав пушаймонам ки чӣ ба надонистам қадр та чӣ ба як борам тоза накардам чашмои тарта нав пушаймонам ки чӣ ба ошиқ буди хандидам ту механди ранги ма ранги ту нағз дидам ма намедонистам ки кардам неки ту медони нака ту нағз медиди ма дидам ту машиди ма ту ма нав ошиқ шидам биё нашкан ту дили зор ма буро тай домат қичоқ кунам бишканам химор ма маста таги домтам ҷавоба те телефон ма ойлам таяму дарахта алиш накардам ҷома ма маста таги домтам фуро мара қичоқка ма тардатай боронам дар қичоқи ту ба ҷобка бигӣ ситам ба ҷока бигӣ мара хиломка маи сарзадада дилбусуз ки мара оромка инай раҳм гаштам хато кардам ту бахшам ӯ баноз қадам мемонам ма хоки сари раҳшам хати ту гап задестам сартавардор ту бишнав рафтан мехоҳӣ ай ма теғ бизан дар дилим кишма ки рашк бикиша қилай рашк азоб дода мекиша ё наздиктар гузарай бӯи мӯй зардат беҳишам ки набинам рафтанта набинам дилканданта ки набинам баноз дар дига мошин шиштанта дига се хандиданта ура оғӯш каданта ма набинам қичоқ кинида биқапа баданта ту кишма марозиям беура мурдагиям ранги евроҳи зихсари раҳат истодагиям ки мегзари ба пешим гӯё намебиним нестам да пешим ура қичоқ дори нигоҳ кардам ва местам о ҳама шарби машин магил нагорам ту ҳаққи бахшиш пурсидестам ҷавоба те хай хули хапи ака дил да кафи дастай биҷафорам намоша биҷафто рехтани қатраи хуни охирон ша дуди сафед сад барги сиёҳ шукуфон дуруни шишта шон хабка вақте нашинид ҳазор бахшишта дига ту ишқта чӣ мефаҳмони шиш рафт гузашт даврая бала ай дилиш ишқ рафт ишрафт мия дигарш ида дигаҳай ҷигарш ки яршо мегарда қадиш даст ба даст барбабарш виски садо музика узади хескачат кард ту ёди ю гуфта шиштай ғамш тура пачах кард ӯ гули даст бад аз рӯи кадом дасте тов додестай ту иташтай лабоша ба борон нов додестай да таги хонаш ту пасбони баста ба банди ғам ё шита уданате қоматат задай хам мухтасафет кади ба ёди мӯҳои сардию дига дар кориш нести гардавошай ба дардию ма рафтам дига таги доми ту ҷои ма нест сари зулфи ту нашид сари зулфи дигаре